дар шаҳри Куло ба даври дуюмро хат гирифтани беш аз 400 нафар иштирокчӣ дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ аз маҳбубият касб кардани ин озмун дар байни аҳолӣ ва рӯ ба китобхонӣ овардани шаҳрвандон далолат мекунад. Бештари довталабонро наврасону ҷавонон ташкил медоданд ки аксари онҳо дар номинатсияи хондан ва азбар кардани адабиёти бачагона иштирок доштанд. фуруғи субҳи доноӣ ки бо ташаббуси ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардааст, ин дар шаҳри Кулоб як маҳбубияти худро ёфтааст. барои ҳамин имсол даври дуюми фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. Дар шаҳри Кулоб 421 нафар довталабонро дар бар мегирад. аз ҳамин 421 нафар довталабон 26 нафар калонсолон, 82 нафар ҷавонони донишгоҳи давлати шаҳри Кулоб ва дигар донишгоҳҳое ки дар шаҳри Кулоб ҳастанд, онҳо ба ҳисоб мераванд. ва имсол боқимонда ҳамаи дар ҳамон номинатсияҳои бачагона бисёртар аз муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Кулоб ширкат меварданд. мо дар ин узмун азёни ҳакамонро аз беҳтарин шахсиятҳо мондаем ва онҳо ман боварӣ дорам аз ино ки ба дониши ҳар як иштирокчии озмун баҳои аниқу дақиқ медиҳанд. азбаски шумораи иштирокчиён хеле зиёд буд, давоми 2 рӯз довталабони номинатсияи хондан ва азбар кардани адабиёти бачагона назди ҳакамон баромад карданд. ҳакамон вобаста ба талаботи озмун ба омодагии ҳар як довталаб аҳамият дода, бештар аз адабиётҳои тавсияшуда ва адабиёте ки довталабон пешниҳод карда буданд суолу ҷавоб мекарданд. қисми зиёди иштирокчиён хеле фаъол буданд. осори мутолиашудаи ман зиёда аз 100 китоб, 260 афсона, 145 ҳикоя, 60 латифа, 70 чистон, 40 тезгӯяк ва 100 панд و 100 зарбулмасал ва инчунин мисраҳои шеъриам 3000 байт 3000 мисраро ташкил медиҳад. ман имрӯз дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ширкат варзидам ва сазо ҷои намоён гаштам. ман беш аз 120 китоб хондам, 120 шеър медонам ва 100 то занбурмасал, 100 то чистон ва 50 то латифа медонам. имсол барои иштирок дар озмун шумораи калонсолон низ зиёд шудааст ва дар номинатсияҳои гуногун ширкат варзида намунаи ибрати ҷавонон гардида истоданд. соли дуюм аст ки дар ин озмун калонсолон иштирок мекунанд ва яъне намояндагони касбу кори гуногун иштирок мекунанд ва таъсири ин озмун бениҳоят зиёд аст. масалан дар як ҳафта ман шахсан 3 асар мутолиа кардам. масалан занони сабзбаҳори гулхоз сафиё ва 3 рӯзи як баҳори Саттор Турсон, тирмори Ҷалол Икромӣ. хулоса ҳар се ин асарҳо дар бораи таъриханд. боз хубии ҳамин озмун дар ин аст ки масалан хонандагони мактаб ба ҷашнҳои миллии мо, масалан ҷашни сада ва меҳргон ва наврӯзӣ ва инчунин дар бораи иншоотҳои бузурги аср тавассути осорҳое ки аз бар мекунанд шинос мешаванд. хуб мешавад ки ин озмун як 10 солаҳо идома ёбад ва ҳар боре ки ҷаноби олӣ паёми худро ба маҷлиси олӣ ирсол менамад, ман шахсан мақсад таваҷҷӯҳ дорам ки имсол ҳамин озмуни фуруғи субҳи доноӣ дар бораи озмуни фуруғи субҳи ягон сухан кунанд ва боз баргузор шавад. мақсади асосии баргузории озмун низ ҳарчи бештар ҷалб намудани қишрҳои гуногуни ҷомеа ба китобхонӣ мебошад ва солбасол афзоиши шумораи иштирокчиён аз амалӣ гардидани ҳадафҳои озмун гувоҳӣ медиҳад. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кулоб барои барномаи Навид.